риштаи ишқ меҳру муҳаббат бошад канда хатоги айтабад рафторот шидан ганда маро намеёбӣ ҳарчанд ки коби монанда дигар наметонӣ маро дар оғӯшат карда ин оҳу дардам ин дарди сардам ман ҳарчӣ кардам то ӯ биханда вале ин банда ин худписанда натонистум ӯро нахудам карда наметонам тара дур кунам ай калам намекарди қадди бози ту ақалан чӣ ба ту нагуфтӣ доштам ман боварӣ надоштам ин хоме буд кошки ман тара намеёфтам бояд тара дур кунам ай калам фикри мара якбор накарди ақалам ту дар дига хеле бад карда бадам одам сад афсӯс нарасидӣ ба фарёдам туро бой додам